дуруд ба рӯзи нав, дуруд ба таровати муҳаббат, дуруд ба овои зиндагӣ, дуруд ба дӯстони зебоям. Ба рӯзи нави офтобӣ хуш омадед. субҳатон бо таровати шабнам ва шодобиву зебоии гулҳои баҳор муборак бошад. бале, шукр мегӯем ки боз ба рӯзи наве, ба субҳи наве расидем. бигзор аз оғози рӯз таби шумо болида бошад ва шумо тавонед ки дар давоми рӯз албатта он нақшаву корҳое ки доред бо муваффақият анҷом диҳед. ва боз ҳам барномаи Сафои саҳар аст манзури шумо аз телевизиони Баҳористон. умедворем ки кӯдакону наврасон аллакай аз хоб бархестанд ва ба тамошои барномаи мо шурӯъ намуданд. ба тавре ки шумо медонед, барномаи мо фарогири бахшҳои ҷолибу рангоранг мебошанд ки дар давоми барнома тақдиматон месозем. шунидани мусиқӣ таби моро хуш месозад ва ин барои мо хеле зарур аст ки дар давоми рӯз таби мо ва рӯҳи мо болида бошад ва ҳамаи корҳои мо бо муваффақият анҷом меёбанд. ва бо пешниҳоди як суруди зебо барномаро оғоз мекунем. چهره‌ای ما هست گلگون، خاطری ما هست ممنون، همچو باران بر سری ما نور میبارد زیرا خون. نوری راهون، نوری فردا، نوری چشم و نوری دلها، نوری راهون، نوری وقت است، نوری اقبال و تمنا، نوری راهون شام نور است، نوری دریایی شور است، نوری راهون شام نور است، نوری دریایی شور است، نوری رحمی سروری ما، نوری شادی و سرور است، نوری راهون شام نور است. نوری راهون نوری هستیست، شعله‌ای میهن پرستیست، نوری راهون نوری ورد از داستانی زور دستیست، نوری راهون روشنی بخش بیرون آید از دلی وحش، دسته‌ای موج از یادش یاد آرد از دبیرش، نوری راهون شام نور است، نوری دریایی شور است، نوری راهون شام نور است، نوری دریایی شور است، نوری رحمی سروری ما، نوری شادی و سرور است، نوری راهون شام نور است، نوری راهون شام نور است، نوری راهون شام نور است. наҳорӣ накардан ба организми мо зарар дорад, зеро маҳз субҳона аст ки ба мо нерӯ ва қувваи заруриро медиҳад. одамоне ки аз наҳорӣ даст мекашанд, хӯроки шомро дертар мехӯранд ки ин аллакай ба саломатии мо зарар дорад. воқеан ҳам дар замони имрӯза қисми зиёди бемориҳо аз истеъмоли нодурусти ғизо ба вуҷуд меоянд. аз ин рӯ мо бояд ба реҷаи ғизо риоя намоем. субҳона бояд аз маҳсулотҳое ки аз сафеда,
бой ҳастанд иборат бошад, зеро ин табодили моддаҳоро зудтар мекунад. ҳамчунин дар давоми рӯз мо худро ҳушёртар ва серҳис мекунем. бале бинандагони гиромӣ, ба хотири омӯхтани тарзи омода намудани ин ва ё он намуди хӯриш, инчунин кулчақандҳо, мо саҳифаи субҳонаи барномаро айни ҳол пахш мекунем. хуб, ин бахшро бо ҳам тамошо мекунем. субҳатон бахайр тамошобинони ҳамешагии телевизиони Баҳористон. дар идомаи барномаи Сафои саҳар мо тасмим гирифтем то ба шумо тарзи омодасозии чунии субҳонаро нишон диҳем. корро шурӯъ мекунем. 4 то картошкаи пӯсташ қаблан ҷудошударо гирифта, онро аз тарушак мегузаронем. рӯи он каме намакро илова карда, даруни тоба равғанро мерезем. картошкаро ба муддати 10 дақиқа рӯи оташ сурх мекунем. 2 то тухмро шикаста ба он каме мурч ва намакро андохта, онро лат мезанем. тухми латзадашударо рӯи картошка рехта болояшро мепӯшонем. барои боз ҳам болаззат гардидани субҳона ба он пиёзи сабзро илова мекунем. пас аз пухта шудан онро ба қисматҳо ҷудо менамоем. субҳонаи мо омода гашт бо иштиҳои том. ҳунаромӯз кас ҳунарманде, дар кушоӣ кунӣ на дар бандӣ. ҳунар чароғи равшанест ки ба зиндагии инсоният нуру сафои зиёд мебахшад. касе ки аз касбу ҳунар баҳраманд бошад, қалби нуронию рӯҳи қавӣ дорад. маҳз тавассути ҳунар инсон рӯз то рӯз кашфиётҳои наву ҳунарҳои ҷадидро эҳё мегардонад ва мушкилотҳои ҳаётии худро бо ин усул бартараф месозад. яке аз ин гуна ҳунарҳои зебо ва маъруф ин ҳунари қуроқдӯзӣ мебошад. қуроқ ва қуроқдӯзӣ ҳунари қадимаи тоҷикона буда, хушбахтона то ба замони мо расидааст. қуроқдӯзӣ аз пораҳои матоъ нақш офарида шуда бо ҳамдигар пайваст карда мешаванд, ки дар натиҷа нақши зебое ба вуҷуд меояд. дар замони қадим дар хонаводае ки писар таваллуд мешуд, барояш либоси қуроқӣ медӯхтанд. онҳо чунин мепиндоштанд ки шахсе ки ин пироҳанро ба бар менамояд, дар оянда шахси баркамол ва обрӯманд мешавад. инчунин дар тӯи навхонадорон дастархони қуроқӣ, курпаву курпача медӯхтанд, ки рамзи хушбахтии навхонадорон ба ҳисоб мерафт. инҳо буданд якчанд маълумот доир ба ҳунари қуроқдӯзӣ, ки пешниҳоди шумо намудем. бахшҳои дигари барномаи Сафои саҳар идома доранд. бори дигар субҳатон бахайр. растаниҳо дар ҳаёти мо инсонҳо нақши муҳим доранд. мо ҳамарӯза аз онҳо ба таври васеъ истифода мебарем. бинандагони гиромӣ, агар завқу шавқи шумо вобаста ба парвариши растаниҳо зиёд аст, пас ҳатман саҳифаи навбатии барномаи моро пайгир бошед. бештари эҳтиёҷоти инсонро ба мисли либос, хӯрок, доруворӣ ва ғайра
гиёҳу растаниҳо ва меваҳо таъмин мекунанд. ҳамчунин таъмини оксиген ва ҳифзи муҳити зист аз дарахту гиёҳу растаниҳо вобастагӣ дорад. барои ҳамин биёед бинандаҳои азиз бахши парвариши растаниҳоро тамошо мекунем ва парвариши як нав растаниро меомӯзем. таваҷҷӯҳ мекунем.
метавонем бигӯем, ки об барои ҳаёт зарур аст. об худи ҳаёт аст. гуфтааст Сент-Экзюпери дар бораи моеъе ки мо на он қадар андеша намуда истифода мебарем. тамошобинони гиромӣ, дар бахши навбатиамон шумо дар бораи аз чӣ таркиб ёфтани об, намудҳои об, манбаъҳои ифлосшавии он ва ғайраҳо маълумотҳои хеле ҷолиб хоҳед гирифт. об пайвастагии устувори оксиген ва гидроген аст. дар натиҷаи бухоршавии доимии сатҳи уқёнусҳо, баҳрҳо, кӯлҳо ва дарёҳо абрҳо ба вуҷуд меоянд. баъд онҳо дар шакли борон, барф ё жола мерезанд. обҳои зеризаминӣ ва чашмаҳоро ғизо медиҳанд. оби чашма аз қад-қади дарёҳо ба баҳр медарояд ва бо ҳамин давраи нави гардиши он оғоз мешавад. инсон бояд дар як шабонарӯз на кам аз 1,5 литр об нӯшад, то ки организм устувории кофии термикӣ дошта бошад ва зиёда аз 15% таркиби оби худро гум накунад. дар акси ҳол ба организм хавфи беобшавӣ таҳдид мекунад. оби соф тавассути полоиш ба даст оварда мешавад ва онро оби дистиллятсияшуда ном мебаранд. таркиби об аз рӯи масса 11% гидроген ва 88% оксиген мебошад. сатҳи обишғолкардаи замин аз сатҳи хушкии он 2-5 баробар зиёд аст. сифати зарурии об. як далели ғайриоддӣ. об барои ҳаёт муҳим мебошад, аммо он яке аз сабабҳои асосии бемориҳо дар ҷаҳон аст. хавф метавонад микробиологӣ бошад, зеро об дар табиат бисёр микроорганизмҳое дорад, ки боиси касалиҳои вабо, домана, гепатит, гастроэнтерит ва ғайра мешаванд. ифлосшавӣ кимиёвӣ низ буда метавонад. аз ин рӯ об бояд на танҳо аз ин ифлосшавӣ холӣ бошад, балки таъми хуш низ дошта бошад. таъми обро чӣ муайян мекунад? таъми об аз таркиби маъданӣ, аз мавҷудияти моддаҳои органикӣ дар он ва шиддатнокии порашавии онҳо, аз ҳарорати об ва мавҷудияти газҳо дар ҳавои атмосфера вобаста аст. миқдори зиёдшавии сулфатҳо ба об таъми талх, хлоридҳо таъми шур, намакҳои оҳан ва марган маззаи сиёҳӣ, таъми оҳанин медиҳанд. об дар ҳарорати 7-11 дараҷа таъсири бештари тароватбахш дорад. дар ҳарорати аз 15 боло таъми об паст шуда ташнагиро хуб намешиканад. оби нӯшокӣ чист? оби нӯшокӣ оби барои истеъмол мувофиқ буда, барои эҳтиёҷоти аҳолӣ расонида мешавад ва бояд ба меъёрҳои танзимшудаи сифат ҷавобгӯ бошад. оби нӯшокӣ ба ҳуҷайраҳои бадан маводи ғизоӣ, витаминҳо, намакҳои минералӣ ва ғайраро мерасонад. оби чашма чист? ин оби зеризаминӣ буда нӯшиданист ё пас аз коркарди мувофиқ қобили нӯшидан мешавад. оби минералӣ чист? оби минералӣ обест, ки аз ҳисоби миқдори микроэлементҳои гуногун ва намакҳои минералӣ дар он хосиятҳои шифобахш дорад. оби сахт чист? яке аз хосиятҳои асосии об ин қобилияти он аст, ки дар гардиши худ аз ҷинсҳои оҳакдор гузашта маъданҳои минералӣ, махсусан калсий, магний ва карбонатҳоро ҳал кунад. оби сахт дорои миқдори зиёди намакҳои калсий ва магний мебошад. оби сахтро нӯшидан гуворо аст, аммо он пас аз худ сарҷӯш мегузорад, вақти пухтани хӯрокро дароз мекунад ва боиси санги гурда мегардад.
дарди дандон ин як мушкилӣ мебошад ки қариб ҳамаи одамон бо он дучор шуданд. Бештар кӯдакону наврасон дандондард мешаванд, зеро онҳо хӯрдани ширниҳоро хеле дӯст медоранд ва вақте ки онҳо ширниҳоро бисёр мехӯранд, онҳо дандондард мешаванд. Ҳамчунин истеъмоли яхмоз ва дигар маҳсулотҳои омехта. бале дуруст аст, воқеан ҳам вақте ки инсон намудҳои гуногуни хӯрокро истеъмол мекунад, махсусан туршӣ, сард, гарм омехта мешавад, ин албатта ки ба сири дандонҳо зарари худро мерасонад. Ва бинандагони гиромӣ, ҳар яке моро зарур аст ки дар баробари албатта муҳофизати бадан пеш аз ҳама ба муҳофизати дандон таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоем. Ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб, бештар бемории дандондард ин аз беаҳамиятии худи ҳар як инсон пайдо мешавад, яъне ба раванди истеъмоли ғизо дуруст аҳамият намедиҳанд. иш тавре ки қайд кардем, хӯрокҳои гуногун, яъне шӯрӣ, турширо албатта ки дар якҷоягӣ истеъмол мекунанд ва ин албатта ба дандонҳо зарари ҷиддии худро ворид месозад. бале, тамошобинони азиз, бояд донем ки дандон ин ягона узве мебошад ки худ барқарор намешавад. Барои ҳамин мо бояд дандонҳои худро муҳофизат кунем ва тавре ки қайд кардем, ширниҳои бисёр ҳамчунин маҳсулотҳои омехтаро истеъмол накунем. бинандагони гиромӣ, гарчанде ки имрӯз соҳаи тиб пеш рафтааст, яъне бештари нафарони калонсол ҳатто аз дандонҳои сунъӣ низ истифода мебаранд, вале ҷои дандонҳои аслиро албатта чизе гирифта наметавонад. ва бинандагони гиромӣ, вобаста ба сабабҳои ин беморӣ, яъне дандондард, роҳҳои пешгирӣ ва албатта муҳофизати дандон мо саҳифаи омода кардаем, бо ҳам тамошо мекунем. дандон асосан иборат аз устухони сахти сангмонанд аст, ки дар забони лотинӣ онро денс меноманд. хабати болои дандон аз эмал ташкил шуда, қисми дарунияш иборат аз маҳсулоти сементи биологӣ мебошад. ба ҳисоби мутахассисон муайян карда шудааст ки 72% таркиби дандон аз маводҳои ғайриорганикӣ ва 28%-ашро маҳсулотҳои органикӣ ташкил менамоянд. дандон шакли муайяни ҷисмиву афзоишнамоӣ дорад ва ҳар яки он ҷои баромадани худро бо тартиби муайян дорад. дандон аз бофтаи махсус инкишоф ёфта, дар ҳар яки он дастгоҳи мустақили асаб, рагчаҳои хунбару хунгузар мавҷуд мебошанд. одатан як одам аз 28 то 32 дандон дорад, ки меъёри муқаррарӣ мебошад. дандонҳо мешаванд ширӣ ва якумра. дандонҳои ширӣ гуфта он дандонҳоянд, ки дар айёми кӯдакӣ 3-5 моҳагӣ мерӯянд ва шумораи умумии онҳо 20 адад аст. шумораи дандонҳои якумра бошад то 32 то мерасад. дар ҳолати хуб нигоҳубин накардани дандон шахс метавонад ба бемориҳои дандон печида шуда азобҳои зиёд кашад ва ба талаф шудани онҳо рӯбарӯ гардад. дар баробари аз даст додани дандони табиӣ, инсон аз талаффузи хуш, ҳисси хуби таом, саломатии бардавоми чашму дил, симои зебо, чусту чолокӣ ва дигар бойгариҳо маҳрум мешавад. асосан чанд намуди бемориҳои дандон маълум аст. якум, пусидани дандон аз ҳисоби як қатор омилҳои номатлуб, ки эмали дандонро мехӯраду онро сиёҳу шикаста мегардонад. дуюм, хунукгирии дандон аз ҳисоби вайрон шудани он ва ё нодуруст табобат кардан. сеюм, лойқашавии решаи дандон аз ҳисоби вайрон шудани решаи дандонҳо. чорум, вайроншавии даҳшатовари дандон, ки аз ҳисоби организми худи инсон ба вуҷуд меояд. панҷум, аз ҳисоби тоза накардани боқимондаи хӯрок аз дандонҳо ва ҷамъ шудани чирку бактерияҳо, ки муддати тӯлонӣ эмали дандонро хӯрда баъдан дандонҳоро вайрон мекунад. шашум, аз ҳама бадтарин бемории дандон буда, ба вайрон шудани устуғони ҷоғ сабаб шуда симои инсонро тамоман вайрон мекунад. ин бемориро рак низ меноманд ва то ҳол сабаби пайдоишаш номаълум аст. ин намуди беморӣ асосан дар кӯдакону занон зиёд буда, кас онро бе ташхиси духтур худ наметавонад муайян намояд.
барои хуб нигаҳ доштани дандон ва пешгирӣ аз бемориҳои гуногун ба он вобаста бояд чунин корҳоро анҷом диҳем. тоза нигаҳ доштани даҳону дандонҳо тавассути ҳар рӯз на кам аз 2 маротиба тоза кардани онҳо бо маводҳои дандоншӯӣ. аз хизматрасонии дандонпизишкӣ беҳтарин истифода бурдан барои тоза кардан аз сангу бактерияҳо ва дигар чизҳои зарарнок, эҳтиёт кардан ва нахӯрдани маводҳои зиёди ширин, аз ҷумла қанд, шоколад ва ғайра. нахӯрдани оби хунук ва ё истеъмол накардани чойи ҷӯш баъди истеъмоли яхмоз ва дигар маҳсулотҳои хунук, яъне гарму хунук накардани дандон. барвақттар табобат кардани дандон ҳангоми дарёфти камбудӣ дар дандонҳо. доимо назорат кардан аз болои сифати рушд ва мавҷудияти дандонҳо. дар ҳолати дард кардани дандон зуд ба оина нигоҳ карда ҳаракат кунед ки кадоме аз дандонҳо дард карда истодаасту ва барои чӣ ин ҳолат рӯй дода истодааст сабаби онро ҷӯё шавед. баъдан ба духтури дандон муроҷиат намоед. кӯшиш намоед дар ҳама маврид дандонҳоро тозаву озода ва солим нигоҳ доред, то онҳо дар организми шумо солҳои тӯлонӣ хизмат намоянд. дар замони муосир технологияҳои навин дар рушди илмҳои техникӣ аҳамияти аввалин дараҷа доранд. давлатҳои пешрафтаи олам дар омӯзиши ин соҳа диққати аввалин дараҷа дода, дар асоси поягузории он самараи дилхоҳро ба даст оварданд. дар замони мо инсоният инқилоби илмӣ техникиро мегузаронад, ки он тамоми соҳаҳои фаъолияти инсонҳоро дар бар мегирад. воқеан ҳам имрӯз дар соҳаи техникаву технология дар кишвари мо низ албатта пешравиҳои зиёд мушоҳида мешаванд ва эълон шудани озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат низ маҳз ба ҳамин хотир аст, ки соли сеюм аст ки дар ҷумҳурӣ баргузор мешавад. инчунин эълон шудани солҳои 2020-2040 ҳамчун 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф низ ба хотири боз ҳам рӯ овардани ҷавонону наврасон ба фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ мебошад. албатта бо тамошои ин ва ё он навгонӣ бинанда метавонад ки боз андешаҳои навро вобаста ба он нақшае ки худаш дорад пешниҳод кунад. ҳоло барои шумо дар саҳифаи технологияи навини барнома вобаста ба техника ва технологияҳои навин ки рӯи кор омаданд маълумот медиҳем. ин бахшро тамошо мекунем ва аз навгониҳои оламии техника бохабар мешавем. Menta Hydrofoila XE1 бо чунин ном аз ҷониби ширкати Menta Hai Зеландияи нав нақлиёти рӯи об ҳаракаткунанда бо як қатор тафовуту бартариятҳояш сохта ва пешниҳод карда шудааст. бояд қайд намуд, ки навгони нақлиёти электрикӣ ба ҳисоб меравад ва он аз ҳисоби болҳои зериёбии худ ҳаракат мекунад. он ба истифодабарандааш шароити хубе барои рондани дучарха дар рӯи обро фароҳам меоварад. навгониро бо тоб додани педалҳои дарон насб гардида ва инчунин бо ёрии муҳаррики электрикии қувватнокияш 400 килограмм ба ҳаракат даровардан мумкин аст. суръати ҳаракати ниҳоӣ ва ё максималияш 22 километр дар як соат мебошад. навгони қодир аст вазни аз 60 то 100 килограммро бардошт намояд. худи навгонӣ бо назардошти аккумулятораш 29 килограммро ташкил медиҳад. акнун дучархасаворони моҳир на танҳо дар хушкӣ, балки рӯи об низ метавонанд ҳаракат намоянд. дар фаслҳои гарму бештар бонувон кӯшиш менамоянд, ки аз ҳар гуна меваю сабзавотҳо, инчунин полезиҳо, хӯрданиҳои болаззат омода намоянд, ба мисли мураббо, ҷем ва шарбатҳо. бо пешрафти техникаву технологияҳо имрӯзҳо дар корхонаҳои хурду бузурги маҳсулоти ғизоӣ низ
захира намудани маҳсулот ва фурӯши он ба роҳ монда шудааст. барои ба пуррагӣ таъмин намудани аҳолӣ аз ҷиҳати ғизо бевосита аз дастгоҳҳои хурду бузург ва мураккаб дар корхонаҳо истифода менамоянд. яке аз чунин дастгоҳҳо North Star Engineering мебошад, ки барои тоза намудани қисмати болоӣ ва дурушти тарбуз равона карда шудааст. дастгоҳи мазкур дуто амалро иҷро мекунад. корди якум пӯсти дурушти тарбузро тоза намуда, корди дуюм қабати дигари онро, ки ранги сафед дорад, тоза менамояд. кортҳои паҳлӯӣ бошанд барои буридани ду тарафи тарбуз нигаронида шудааст. дастгоҳи мазкур қисмати якуми кор дар корхона маҳсуб ёфта, тарбузҳои тоза гардида барои коркарди минбаъда интиқол меёбанд ба дастгоҳҳои дигар. суви ин навгони маҳз барои ошхона нигаронида шудааст ва он қодир аст, ки дар як вақт яку якбора якчанд хӯрокҳои лазизро мустақилона омода намояд. бо чунин тафдон хӯрок омода намудан ба манфиати кор ва саломатӣ мебошад, зеро дар таркиби ғизо миқдори зиёди витаминҳо ва микроэлементҳо боқӣ мемонанд. ин тафдонро метавон бо панели сенсорӣ ва ё барномаи махсус дар телефон идора намуд. аввалин коре ки шуморо мебояд анҷом диҳед, ин дар қутиҳои муайяншуда маҳсулотҳоро ҷобаҷо гузоштан аст. сипас як миқдор обро дар қутии дигар мерезем, албатта барои буғ ҳосил шудан. ҳамин ки хӯрок омода шуду шумо дертар онро тановул кардан мехоҳед, метавонед бо пахши тугмачаи пешбинишуда онро то муддати дилхоҳ гарм нигоҳ доред. вақте ки шумо ишора месозед, ки дар қутиҳо кадом навъи маҳсулоти ғизоӣ мавҷуд аст, тафдон худаш ба таври автоматӣ муайян мекунад чанд муддат вақт ва то кадом дараҷа гармӣ барои пухтани ғизо лозим мешавад. бо истифода аз чунин тафдон истифодабаранда метавонад 6 соат вақти худро барои омода намудани хӯрок дигар сарф нанамояд, чун бисёре аз ғизоҳо дар лифофаҳои махсус ҷой дода шудаанд ва бо он пухта мешаванд. тоза намудани тафдон низ мушкилӣ пеш намеорад. Assalomu biyo bachajon. Biyo. Xo'p, ana Maymajon kitobini bor. Bachajon, kitobi nappanavro farsuda kardi. Voy, kitob chizi qiymatbaho. Kitob muqaddas ast. Nahot inqadar farsuda kunyan? من همین قدر کوشش میکنم که احتیاط کنم، اما نمیشود. کتاب نه پناه رو خونه میبرم، در رو کو نمیشود. از چی سبب باشد خودم هم نمیفهمم. من با تو میفهمم. چطور با کتاب مثبت کردم بس. کاش که معلم جان التماس با من یادید. بچه جان تصور کن که انا همین کتاب پدرت است. پدرم؟ بله. کنی با این کتاب همچون با پدرت مناسبت کن. پدر تا تلفن موبیلی نخره با یکم گپتان گوش نمیدیم. فهمیده؟ اگر نفهمیده باشه تکرار میکنم. شد. دیگر خیلی میفهمم. تصور کن که انا همین کتاب مادرت است. مادرم؟ بله. با این کتاب همچون با مادرت مناسبت کن. مادرم. مادر جان، اما 100 بار گفتم این تخم بیریان با دیلم زد. گوش بیریان کنه؟ یک دومش این که
вазифаи хонагӣ маро нодуруст иҷро карде. дирӯз муаллимҳо аз ман эрод гирифтанд. شد بچه جون اینم نشد دیگه خیلی میفهمونم. خب تصور کن که انا همین کتاب دودرک خوب دکه تو هست. با این کتاب همچون با دودرک مناسبت کن. کنی؟ بینم؟ دودرک بله. ای من با تو چند بار گفتم که با ولاسیپتی من نرس. انا رسیدی. برو با تو. توپی من کنی. برو با تو بگم. کنی. کنی. оё медонед ки дар эфиопия як сол на аз 12 моҳ балки аз 13 моҳ иборат мебошанд ва ё сирпиёз нисбат ба лаблабу ширинтар аст. лаблабу аз 5% шакар иборат мебошад, вале сирпиёз бошад аз 20%. ва мо ширинии сирпиёзро барои он ҳис намекунем ки он моддаи махсуси бо номи алитсин дорад. бале бинандагони гиромӣ, далели дигар ин аст ки шояд баъзе аз нафарон надонанд, ин шакли замин мебошад ки албатта дар китобҳои дарсӣ дар бештари маврид курашакл омадааст, вале дақиқтару аниқтари он ин аст ки шакли замин на ин ки курашакл, балки як намуди геометрии номувофиқ мебошад бо номи геоид ки ба тухми шутурмурғ монанд аст ва ин маълумотро албатта олимон тасдиқ карданд. воқеан ҳам донистани далелҳои ҷолиб зиракиву ҳушёрии кӯдакону наврасонро зиёдтар мекунад. хуб, дар ин саҳифаи барнома бо ҳам якчанд далели ҷолибро тамошо мекунем. олимон то ҳол натавонистаанд мавҷудияти ҳадди ақал соддатарин шаклҳои ҳаётро дар сайёраҳои дигар исбот намоянд. бинандагони гиромӣ, дар бахши навбатӣ мо шуморо бо далелҳои ҷолибтарин дар бораи замин шинос мекунем. инак далели якум. дар асл шакли замин чуноне ки мо дар расмҳо мебинем олӣ нест. он монанди як туби аз боло ва поён андаке пахш шуда мебошад. сатҳи сайёраи мо низ он қадар ҳамвор нест, вале ин боиси ба тааҷҷуб омадани мову шумо буда наметавонад, зеро дар рӯи замин кӯҳҳо ва чуқуриҳои калон мавҷуданд. далели дуюм. рангинкамоне ки мо пас аз борон бо ҳавас тамошо мекунем, на аввал дораду на охир, зеро он дар асл шакли мудаввар дорад. мо танҳо нисфи рангинкамонро мебинем ва боқимонда дар паси уфуқ пинҳон мемонад. рангинкамонро танҳо аз баландии парвози парранда ё ба воситаи ҳавопаймо пурра дидан мумкин аст. далели сеюм. 70% заминро об ташкил мекунад ва қисми зиёди он дар уқёнуси ҷаҳон ҷойгир аст. об дар сайёраи мо назар ба замин 2 баробар зиёд аст. уқёнуси ҷаҳонӣ массаи умумии ҳамаи баҳрҳо, кӯлҳо ва уқёнусҳои дар рӯи замин мавҷуд буда мебошад. далели чорум. номи дуюми замини мо сайёраи кабуд аст. ин гуна номро аввалин кайҳонавардон ҳангоми аз кайҳон дидани сайёраамон гузоштаанд. аз сабабе ки қисми зиёди замин аз об иборат аст, вақте ки аз кайҳон нигоҳ карда мешавад, сайёра воқеан ранги кабуд дорад. далели панҷум. дар ядрои замин миқдори зиёди тилло мавҷуд аст. агар тамоми металлҳои қиматбаҳо аз қаъри замин бароварда шаванд, он гоҳ сайёраро бо қабати 45 сантиметр пурра пӯшонидан мумкин мешавад, ки ин тақрибан нисфи қадди кӯдаки 5 сола аст.
далели шашум. Раду барқ яке аз гармтарин падидаҳои системаи офтобӣ мебошад. ҳарорати сатҳи он ба 25 000 дараҷа мерасад. он аз офтоб 5 маротиба гармтар аст. сайёра дар як рӯз миллионҳо маротиба қувваи раду барқро эҳсос мекунад, аммо танҳо 5/1 он ба замин мерасад. тамошобинони азиз, ин буд якчанд далелҳои бисёр ҷолиб дар бораи сайёраи мо, ки организми зиндаи доимо тағйирёбанда ва манбаи кашфиётҳои нав мебошад. саломат бошед ва бо мо бимонед. лаҳзаҳо дар вақт, вақтҳо дар соат, соатҳо дар рӯз, рӯзҳо дар ҳафта, ҳафтаҳо дар моҳ ва моҳҳо дар сол сипарӣ мешаванд. вақт ва лаҳзаҳо аз умри мо инсонҳо мегузарад. муҳим он аст ки ин рӯз, ин лаҳзаро мо хубу хотирмон сипарӣ намоем. заминаро аз имрӯз барои оянда гузорем. барои он ки дар оянда комёбу муваффақ бошем, бояд аз имрӯз мо талош намоем. насими субҳ заминро бедор кардааст. офтоб осмонро ранг пошидааст. овози паррандаҳо тамоми субҳро пур кардаанд. фақат ту бархезу аз имрӯз лаззат бибар, зеро зиндагӣ ба мисли як пиёла чой гарму оромбахш хоҳад буд, агар дар беҳтарин лаҳза беҳтарин баҳраро аз он бигирӣ. бале бинандагони гиромӣ, тӯли чанд лаҳзае бо шумо будем дар барномаи субҳгоҳии сафои саҳар. таҳиягарони ин барнома, коргардони барнома, наворбардорон беназир ва ман Нусратулло. танҳо ба шумо комёбӣ, муваффақият ва тани сиҳат таманно дорем. рӯзи хушу пур аз нишоте дошта бошед. то субҳи дигар, хайр.